рейдҳои нав сар мешавад дар шаҳри Питер, яъне ки справка надошта бошанд барои имтиҳон супоридагишон дар мавзӯе ки шумо регистратсия кардагед дар ягон ҷои дигар, вале коркунои комиссарияти ҳарбӣ ва ҳамин видеои мо махсус барои рейдҳо буд. Марама дар ҳамун WhatsApp бинависонем бародарои азиз. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, як хабари бениҳоят муҳима ба маълумоти муҳоҷирон мерасонем. Ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Дар ҳамин ҷа хотиррасонтон мекунам ки агар шумо бихоҳед ки соҳиби 61 дона падарка бошед, дар комментарияи ҳамин видео як номери WhatsApp закрепит кардагед. Дар ҳамун WhatsApp просто салом бинависонед, ҳамаи информатсияҳош барои шуморо меравад. Гап чап нав саршидагаи бародарои азиз, бидроем бинависен ва дастгиритона нишон битен. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Дар Федератсияи Русия шаҳри Питер рейдҳои нав оғоз мешавад барои муҳоҷирони корӣ. Гуфта мешавад ки имтиҳони забони русиро агар насупоранд, патентҳоро бекор мекунанд. Дар Федератсияи Русия рейдҳои нав сар мешавад дар шаҳри Питер барои нафарҳое ки агар забони русиро имтиҳонша супоридагӣ набошанд, яъне ки справка надошта бошанд барои имтиҳон супоридагишон, патентҳошона аннулировать мекунанд. Гуфта мешавад бо дастури роҳбарияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Россия шурӯъ аз 30 май дар ҳудуди Санкт-Петербург ва Ленинград санҷишҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар минтақаҳои иқомат ва фаъолияти онҳо шуруъ мешавад. ин нуқта зимни вохӯрии кормандони намояндаи хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург бо намояндаҳои вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти федералии бехатарии Русия садо додааст. Яъне ки дар Федератсияи Русия шурӯъ карда аз 30 май рейдҳои вазнин сар мешавад. Ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. Ҳар нафаре ки дар Санкт-Петербург қарор доред ва агар справка надошта бошед аз супоридани имтиҳони забони русӣ, метавонед ки то рӯза справкаҳои худтона дастрас кунед. Ва боз дар як бахши дигарам рейдҳо ташкил мешаванд дар мавзӯе ки шумо регистратсия кардагед дар ягон ҷои дигар ва ҷои зиндагонитон дигар ҷой. 99% муҳоҷирон дар Федератсияи Русия ба ин кор рӯбарӯ ҳастанд. Яъне ки дар мисол ягон адреси дигар регистратсия кардагед ва худтон дар ҳамун ҷа зиндагонӣ намекунед, ин гуна нафарҳорам дастгир карда муҷозот медиҳанд. Ва гуфта мешавад дар рейде ки рӯзи 30 май сар мешавад, на танҳо ҳуҷҷатҳошон ва будубошон, яъне ки донистани забони русиро низ санҷиш карда мешавад. Омадагиаш дар хабарномаи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. Мо хостем ки ин мавзӯъро пешкаши шумо бигардонем ва дар атрофаш гап занем. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи Россия як қарори хуш барорад, бо пагоҳ 10 таи дигар бад мебарорад. ҳар чизе ки тааллуқ дора барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия мо пешкаши шумо мегардонем, новобаста аз ӯе ки қарори хуба ё ки қарори безеб аст. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман видварения шидам 9 моҳ пеш. Падарам паспорти РФ дора, метавонем депорта кушоем. Мутаассифона не, бародари азиз, намешавад. Як каси дигар нависондаи: салом бародари азиз, меган даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расида. Ростай, мо дар ин мавзӯъ аллакай видео кардем ва гуфтем ки вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард ки нақша пурра ба иҷро расид, вале коркунои комиссарияти ҳарбӣ даъваткуниро то рӯзи 27 идома медиҳанд. Раҳмиддин нависондай: ака амиқа менависам, ҷавоб наметӣ. 2 июн Тоҷикистон бирам аблава меқапад. 2 июнда аллакай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидаги. Як кас нависондай: барои бекор кардани никоҳ раиси қишлоқтонда бира арз кунед. Раиси маҳалла акди никоҳа бекор намекунад. Акди никоҳ бо тариқи ҳалномаи суд бекор мешавад. Боз як каси дигар нависондай: салом бародари азиз ва гироми қадр, дар мавзӯи ҳамин рейдҳо мегуфтӣ, ҳолиам рафтеса ё ин ки не, парвозҳоро меган қатъ мекунанд. Не, парвозҳо қатъ намешаванд ва ҳамин видеои мо махсус барои рейдҳо буд, чихеле ки дар аввалаш гап задем ва гуфтем ба шумо. Як кас нависондай ки стартона реклама накун.
хай мо баҳри нафарҳое мегӯем дар ҳамун ватсап бинависонанд ки он нафарҳо мисол аз вақташ дар ҳамхели чизҳо иштирок мекунад, дар ҳамхели бозиҳо, ва ин маҷбурӣ нест касе ки мехоҳад дастгирӣ кунад марама дар ҳамун ватсап бинависонем. Бародарои азиз, боз як каси дигар нависондаи салом бародари азиз ва гиромӣ қадр, дар призофи тирамоҳи солҳои таваллуди чанд даъват мешаванд. пеш аз сар шидани призов баъдан маълум мешавад. бародарҷон Умедҷон Холматов нависондай: салом акаҷон, мегуфти ҳами сардори оила чӣ хел ҳуҷҷат мекунад, ҳамира мефаҳмондӣ. Агар аз назари қонун гирем чӣ хел аст? Сардори оила, шумо мисол акти никоҳи падару модаратонро мегиред ва аз раиси маҳаллатон справка мегиред, аз ҷои зистон ва паспортҳои падару модаратонро мегиред. Баъдан пешниҳод мекунед ба комиссарияти ҳарбие ки дар ноҳиятон ҳастед ва тасдиқ мекунад раиси маҳаллаи шумо мисол справкада ки дар ҳақиқат ҳамин фалон хонада зиндагонӣ мекунад ва дар ҳақиқат як фарзанд мебошад. Дар ин ҳолат аз ҷониби военкомат баъдан ба шумо ҳуҷҷати якка писарӣ дода мешавад. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, то мавзӯъҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.